Салом алейкум, подписчикони азиз. Хуш омадед ҳама каса ба канали Муҳаммад. Мана имрӯз 19 январ, рӯзи душанбе. Бардоро мана. Бинед. Имрӯз бардоро 3 сар аз деҳқон боқачаҳои фурӯши элита. Тамошо кунед. Пушти буқара, рагардиша, ҳама тарафламаша мо нишон метем. 3 сар мана фурӯши буқачаҳо, зур буқачаҳо ва нархшам дастрас бардоро. Ҳаракат карда мана арзон дастрас мемонем. Аз деҳқонай, харду фурӯшони деҳқонияй. Ина номер телефоншонро мегирам. Полни маълумоти пурра шумода пешниҳод мекунем. Каседа маъқул бошад, занг зада мана харидорӣ мекунем. Адрес мо тарафи Хуҷанда, Ҷабор Расул пролетар районда. Дастафкаш ягон хел мушкиле нест. Дастафкаш тамом тақои тӯдисон дастаф карда мешавад. Ина буқача. Я бор биёреда пеш ман. Ина. И чанд моҳа, як сола ме чанд сола бошад? 8 моҳа, ҳа? Бинед мана. 8 моҳа. 3 сар буқа мана. Буқачаҳои нағз аз деҳқон срочно фурӯшӣ бардоро. И нархи навоирам намедона. Барои амо ҳар сеиша лозим мана чанд пули мемонем. Мана ҳар кадомаш мисол ҳар сеиша яхлод нарх. Деҳқонча гап зане. 15,000 сомонӣ, а? 15,000 сомонӣ бо арзон мешавад. Мана. Мисол занг зада не иша мегирам бига, и дигар нарх, сал баландтар ё пасттар, инам хел. Мана. Я вай кунеда кашаня бо. Мана. Ва инҷа банден иш ёшам брорен чая бор бине. Инҷа тараф банден. Мана чӣ хеле ҳаст? Мана нишон додестем бардоро. Бине. Ина буқачаҳо. Мошоалло. Бардоро дастгирра канда намекунем. Чӣ хеле ки мо ваъда карда будем, мана барои шумоён. Буқачаҳои фурӯшӣ. Худо хоҳад ҳоли бо мебирорем насиб. Дастгирра канда намекунем. Рагардонем тарафо. Мана буқача. О, нарава бу. Мана. Мана буқара бинед. Рагардиша. Бастан гиред, там вайшам брорем. Мана. Ҳар сеиш мана 15,000 сомонӣ боз муомилаш ҳаст бардоро. Адрес мо тарафи Хуҷанда, Ҷабор Расул пролетар районда. Дастафка тамом тақои тӯдисон дастаф карда мешавад. Ягон хел мушкиле нест бардоро. Номер телефоншонро мемонам. Инам якама деҳқон. Занг зада савдо карда харидорӣ мекунед бардоро. Марҳамат. Буқачаҳои нигоҳборӣ 3 сар. Инам ғавс будай. Кашем. Кашем на. Ма. И чанд моҳ, чанд сола ин? Як сола ҳасте? Аре. 8 моҳа дена. Иам 8 моҳ, а? Ина. Мана буқача. Почакаҳош ғавс. Фарбен буда лек тани пустиш бақват. Мана. Маълум май хидиш мана. Шуру ахамиятен бардоро. Мо буқача фарбен бастан гирем. Вай накна. Чӯ ҷанва? Марҳамат бардоро мана. 15,000 сомонӣ боз муомилаш ҳаст. Бемалол занг зада мана бо маълумоти пурра аз соҳибошон мегирен. Савдо карда харидорӣ мекунед бардоро. И буқачаро бинед. Ишам зурай. Ишам почакаша бинед. Я бор почакаша бинед. Ина ғавс почакашам. Ҳаноҷин буқачаҳои нигоҳборӣ да ё. Ина бардоро. Подписчикони азиз, лайк мезанем, подписатсия мекунем бардоро. Видеороликои моро поделиться намоед. Мо ҳаракат карда бо наварҳои нағз пешкаш шумо мегардонем. Худо хоҳад бардоро. Подписатсия мекунем. Барои навгари тамошо кардан подписатсия мекунем. Мана бинед. Буқачаҳои нархиш дастрас бардоро. Мана. Бозор ба нисбатан ман худам бозор ба мегардам. Бозор ба нисбатан дастрас ё бозор бировардан ба вақт надора ё срочно фурӯшияй деҳқонияй. Барои амо мара ҷиғ задам ман омадам навор кардам барои шумоён бародаро.
Mana binin.